салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. баъд аз танаффуси тӯлоние ки дар канали мо дида мешуд, акнун кӯшиш мекунем ки наворҳоро боз пешкаши шумо гардонем. ва дар навори имрӯза мехостам оиди набудани ҳомиладорӣ, яъне якчанд сабабҳои асосие ки зан ҳомиладор намешавад, ба шумо маълумот диҳам. дар наворҳои пештара аллакай мо гуфта баромада будем ки чаро вақте ки овулясия бошаду ҳомиладор намешавад ва сабабҳои онҳоро низ пешниҳод карда будем. ссилкаашро дар зери ин видео мегузорам, метавонед ки ин наворро низ дар омада тамошо кунед. аллакай бисёриҳо медонанд ки то 1 сол ягон хел табобат кардан мумкин нест. Оилае ки навбарпо шудааст бояд ки мунтазир шаванд то ки ҳомиладорӣ шавад. агар ки дар байни 1 сол ҳомиладорӣ ки нашуд, баъд шурӯъ мекунанд оила ба ташхис гузаштан. ҳама вақт ташхис шурӯъ мешавад аз мард. вақте ки дар оила ҳомиладорӣ намешавад, яъне дар зан ҳомиладорӣ дида намешавад, якум ин бояд ки мард ташхиси спермограмма гузарад. спермограмма ине ки танҳо фоизнокияш дида шавад бас, вале бояд ки ташхиси спермограммаи умумии пурра ҳаматарафа дида шавад. ҳам морфологияи он, ҳам мард-тест, иммунологическая бесплодие, фоизнокӣ, ҳаракатнокӣ, тез ҳаракат, суст ҳаракат, ҳамааш бояд ки дида баромада шавад. баъд аз оне ки мард ташхисро гузашт, шурӯъ мекунанд аз зан. ташхиси зан шурӯъ мешавад аз ташхиси ултрасадо, яъне бояд ки ултрасадои коси хурд узи органи малава таъса анҷом диҳад. баъд вобаста ба он маълум мешавад ки ташхиси гормонҳо гузарад ё ин ки не, гормонҳояш санҷида мешавад. сабаби якуми набудани ҳомиладорӣ ин проблема будан маҳз дар спермограммаи мард. сабаби дуюм бошад аз зан шурӯъ мешавад, яъне набудани овулясия. ба набудани овулясия якчанд бемориҳо варда мерасонад. якум ин поликистози тухмдонҳо ки дар он вақт овулясия дида намешавад, сӯзкор кардани тухмдонҳо, кам будани захираи фолликулаҳо, яъне ба климакс ҳолат омадан наздик. инчунин дар он ҳолат низ овулясия бениҳоят дер дида мешавад. бисёриҳо аллакай медонанд ки вақте ки овулясия набошад, ҳомиладорӣ низ ба амал намеояд, чунки ҳамон тухмҳуҷайрае ки барои бордор кардан зарур аст, танҳо дар вақти овулясия пайдо мешавад. сабаби сеюм ин патологияи эндометрия, яъне қабати дохилии бачадон. ба онҳо дохил мешавад полип эндометрия, яъне омоси хурдаке ки дар қабати дохилии бачадон ҷойгир аст. аз ҳад зиёд тунук будани эндометрий, яъне тонки эндометрие ки бисёртар дар вақти нодуруст кор кардани гормонҳо пайдо мешавад, ё ин ки пештар исқоти ҳамл гузаронида шуда буд, ё ин ки нодуруст тозакардагӣ ҳастанд. аз ҳамин сабаб метавонад ки тонки эндометрий шавад. оиди тонки эндометрий мо мавзӯъ аллакай дорем. шумо метавонед ки дар канал онро тамошо кунед ё ин ки ссилкаашро дар зери видео мегузорем. сабаби дигари проблемае ки дар эндометрий дида мешавад, ин гиперплазия эндометрия. ин низ метавонад ки ба ҳомиладор нашудани зан оварда расонад. ва инчунин як сабаби дигари патологияи эндометрий ин аденомиоз ё ин ки эндометриоз дар марҳилаҳои аллакай сеюм чорум. оиди аденомиоз эндометриоз дар канали мо аллакай навора аст. онро низ метавонед ки тамошо кунед, маълумот бигиред. агар ки аденомиоз эндометриоз дар марҳилаҳои аввал бошад, яъне дар дараҷаҳои якум дуюм бошад, ҳомиладорӣ ба амал меояд. вале агар аденомиоз ё ин ки эндометриоз дар марҳилаҳои охираш бошад, метавонад ки душвориро дар вақти ҳомиладорӣ оварда расонад. сабаби чоруми набудани ҳомиладорӣ ин проблема бо найчаҳо, яъне маточные трубы, найчаҳои бачадон. дар ҳолате ки маточные трубы, яъне найчаҳо агар маҳкам бошанд, илтиҳоб гирифта бошанд, ё ин ки воспаление, ё ин ки аз ҳад дароз бошанд, ё ин ки нуқсонҳои модарзодӣ дошта бошанд, дар он марҳила низ, дар он вақт низ ҳомиладорӣ ба амал омада наметавонад. чунки барои ҳомиладор шудан сперматозоидро дар кор аст ки бо найчаи бачадон ба назди тухмҳуҷайра ҳаракат кунад. сабаби панҷум ин нуқсонҳои модарзодӣ. ба нуқсонҳои модарзодӣ ин ягон хел патологияе ки маҳз дар бачадон дида мешавад, ё ин ки бачадон аз ҳад хурд аст, ё ин ки тухмдонҳо вуҷуд надоранд, ё ин ки гарданаки бачадон ягон хел нақс инкишоф ёфтагӣ нест, дохил мешавад. ва ниҳоят сабаби шашуми набудани ҳомиладорӣ ин иммунологическая бесплодия, яъне безуръётии иммунологӣ ки бо якчанд ташхисҳои душвор муайян карда мешавад ки оё дар зан ё мард дар ҳақиқатан ҳам дида мешавад безуръётии иммунологӣ ё ин ки не. ин ташхисро дар ҳоле мегузоранд ки ҳамаи пеш дар боло гуфта шудаи ташхисҳоро шумо гузаштаед, ҳамаи корҳое ки ҳаст анҷом додаед, вале ҳомиладорӣ ба амал наомадааст.
танҳо дар он ҳолат баъд ташхиси иммунологӣ мегузоранд, муайян мекунанд, ки оё безурияти иммунологӣ ҳаст ё ин ки не. ин буд якчанд сабабҳое, ки монеа мешавад барои ҳомиладор шудан. дӯстони азиз, умедворам, ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.